агар духтур дили инсонро ҷарроҳӣ карда аз ҷояш гирад, дил як муддат кор мекунад, як муддат метапад то он замоне ки ба вай ҳаво расад. яъне маълум мешавад ки дили инсон ҳамин хел қавӣ будааст ки ҳатто дар ҳолати ҷудо шудан аз организми инсон ҳам фаъолият мекунад. ин нишондиҳандаи қавӣ будани дили инсон аз ҷиҳати яъне ҷисман аст. аммо агар пай бурда бошед, одамон ҳолати рӯҳии худро ҳам бо дил яъне ишора мекунанд, бо дил қиёс мекунанд. мисол мегӯянд имрӯз дили фалониро ранҷондам, яъне ранҷондани як шахсро бо дил яъне ишора кардан боз. ё мегӯянд ки фалон одам дили маро имрӯз хурсанд кард, яъне ҳолати рӯҳии худро бо дил қиёс карда баён кардан. яъне дил дар ҳаёти мо одамон як узви бениҳоят муҳим аст барои мо, ҳам рӯҳан ва ҳам ҷисман. барои ҳамин дили худро эҳтиёт кунед. кӯшиш кунед ки дилатонро эҳтиёт кунед ки ба беморӣ гирифтор нашавад, зеро дил ин як муҳаррики зинда дар организми шумост. онро эҳтиёт кунед. як чизеро эълон кардан мехостам барои онҳое ки фанҳои химия, физика, математика ва биология ва инчунин забони англисиро омӯхтан мехоҳанд. мо ба онҳо махсус дарсҳои онлайн омода кардага ҳастем. барои гирифтани маълумотнома ва сабти ном ба комментария дарс нависед, маълумотномаро равон мекунам.